маҳсулоти ҳунаре ки зинатбахши ҷаҳонӣ имрӯз аст. маҳсулоте ки имрӯз бо тарҳҳои сирф миллӣ омода шуда ба зебоии зан модари тоҷик нуру ҷилои бештар мебахшад. маснуоти заргарӣ маҳсулоте ки дар ҷаҳони шавқу завқ омода мешавад. ҳунармандони заргар бар он назаранд ки ҳунари заргарӣ кори басе шавқовар аст ва вақте маҳсули боранҷ омода кардаашро ки зинатбахши дигарон аст мебинад, эҳсоси ифтихор аз ҳунару ҳунармандӣ фарогираш мегардад. бино ба маълумоти сарчашмаҳои таърихӣ, аввалин намунаҳои маснуоти заргарӣ ба давраи неолит рост меоянд ва дар замонҳои пеш, махсусан дар асрҳои 7-8 одамон дар нақшҳои корҳои заргарӣ шуда аксҳои одамон, ҳайвонот ва дигар махлуқотро тасвир мекарданд ва баъдан ба тасвири гулу дарахтон ва дигар нақшу нигори миллӣ пардохтанд. албатта дар баробари дигар ҳунару ҳунармандӣ, ҳунари заргарӣ яке аз ҳунарҳои қадимаи ниёгони тоҷик ба ҳисоб рафта, ин нави санъат, ҳунар ба ҷузъи санъатҳои амалию ороишӣ дохил мешавад ва агар аз нуқтаи назари бостоншиносӣ ва ба умқи таърихи пайдоиши ҳунари заргарӣ назар афканем, бояд қайд намуд, ки аввалин бозёфтҳои роҷеъ ба ҳунари заргарӣ ин албатта бозёфти ороишотҳои гуногун аз ёдгориҳои саразм, аз ёдгориҳои зарча халифа ва ғайра мебошанд, ки ин ёдгориҳо ба умумӣ ба давраи аҳди биринҷ рост меоянд ва хусусан ин инъикосгари он мебошад, ки ҳунари заргарӣ аввалин бозёфтҳои таърихии он, аввалин бозёфтҳои ороишот, ҷавоҳирот маҳз аз давраи аҳди биринҷ сарчашма мегирад. имрӯз дар баробари ҳунармандони алоҳида ки бо заҳмати пурмашаққат ба воситаи асбобҳои хурди заргарӣ ҷавоҳироти зебову назараборро дастӣ омода мекунанд, пешрафти соҳаи технология низ ба таъмини рушди ҳунари заргарӣ заминаи мусоидат гузоштааст. дар замони соҳиби истиқлолӣ бунёду ба истифодадиҳии коргоҳу корхонаҳои хурду бузурги заргарӣ ки ба истеҳсоли ҷавоҳирот машғуланд, шаҳодати гуфтаҳои болост. воқеан заргарӣ ҳунари хеле мураккабу нозук буда аз ҳунарманд сабр ва малакаи баланди зебоиофариро талаб менамояд. имрӯз заргарон дар истеҳсоли маҳсулоти падеҳӣ, зарузевар, асбобу ашёи рӯзгор аз филизот, тилло, нуқра, мис, биринҷ, оҳан ва ғайра, аз сангҳои гаронбаҳову ранга, лаъл, ёқут, фирӯза, зумурад, лоҷувард, қаҳрабо, булури кӯҳӣ, яшм, ақиқ ва монанди инҳо аз маводи табиӣ устухони фил, садаф, марворид ва чанди дигаре истифода мекунанд. имрӯз замонаи нодиртарини ҳунар дар осторхонаи миллии ҳифзу нигаҳдорӣ мешавад, ки якқисмати он ба асрҳои 19 ва 20 мутааллиқ буда, бештар аз нуқра сохта шуда ва бо сангҳои қиматбаҳо оро дода шудаанд. имрӯз дар ин толор гӯшаи махсусе фаъолият менамояд, ки маҳз ба ин нави санъат ҳунар бахшида шудааст, ки дар ин ҷо беҳтарин намунаҳои олии ҳунари заргарӣ, дар ин ҷо ороишотҳо ба монанди дастпонаҳо, гарданбарҳо, шаддаҳо, муҳраҳо, албатта беқасаб, қоштилоҳо ва дигару дигар, ки бештари онҳо албатта аз маводи нуқра омода карда шудаанд ва хоси занон мебошанд, ки онҳо дар ҷашнҳо ва маросимҳои гуногун аз ҷониби занони тоҷик албатта то ба имрӯз истифода карда мешаванд. ва бояд гуфт, ки албатта дар маҷмӯъ тамоми ин нигораҳое ки дар ин гӯша қарор доранд, онҳо мансуб ба асри 19 ва 20 мелодӣ мебошанд. нигораҳои заргарӣ ки вобаста ба давраҳои гуногуни зиндагӣ ва рӯзгордории халқи тоҷик гӯшаҳои осторхонаро зиннат бахшиданд, дар зеҳни ҳар тамошобини дохил ва хориҷи кишвар меҳнатдӯсту ҳунарманд ва зебоиофар будани халқи тоҷикро бозгӯ мекунад.